Сони азиз, салом алейкум. Ма ҳамқа видео нишон додастам, чиба як хелет наметавонед то ҳолиам монтаж када. Бача мо хиёл мекунем я барбара усто кадем. Ну худ ина бачо нигоҳ кунем. Ма айнол то нишон метиҳам. Я бор бо диққат бошен чиқи пайваст меша. Ози ма ҳами наут офтеста ина ози ма ҳами монтаж мекунем овардан ма нишонтон метиҳам. хушру бинем бачоҳо. ба худо ай бай и нишон доста и сиқимаш ягон қиндӣ надора бачои аз ҳамаша ина бо диққат тамошо кунем. ҳатто то фоксошам нақлтон мекунам. фоксои мечтара ёд гирем. хуб мерем. бача ай тӯба канам худо. ай телефон ай бача бача тӯба хишам мешида дадарини плита то бача гариёндине ки чӣ боша чӣ боша и пульти кондитсионера и пульти кондитсионер ина инҷа телефон и бача мо ҷазираи плитара дидем дадарини чойнику кирмушам дидем ина ака бо чӣ дидем телефон ва мудар ладно хай чизи мардумай ма метиҳмшон нигоҳ кунем. так иноро я бехдамонем нигоҳ ки бародаро и амонатай хай амонатша метиҳем нигоҳ кунем. Инами дита ина диде як сим қати 120 як сими лампочкам пайвастай дим сам лампочка уна бехтай ана сета и мемуна дим симаш инҷа диде дим сим ана и сета и мемуна ина диде главнира инами главни вақте ами мечтара чапанаки кади инами мобайн да диди инами мобайнгиша интихоб мекунӣ ҳами главния да инами пайваст меша ина якмда диди якмда и дита дига дӯсти азиз и дита дига ҷоҳошон фарқ надора ина диди дита дигаш мисол ина ишадаи сизани ишадаиса ҷоҳошонам алишам ки нику ҳеҷ кона мекуна фақат хатонакун хатуна ина меқа корай дӯсти азиз ба ҳатман як чизигаро ногуфта намонам дидин ҳамира кӯшиш кунед амиҷа бо инами термоусадка ҳастай ку зажигалка дар мегирем видеом да бинен ҳастай ҳамхирӣ кунед илова кунед ба даиҷа хушрӯ пайвасташ кунед хушрӯ залента када ҳами кора кунед гарини бад хизмат мекуна ина мечташ нав хеле чиз овардан. Баъд бачаҳо як чиза фаромӯш накунен ки ма чиз камерара монда будум ку ҳаракатотон систай ганда систай бачаҳо хай кадоми да дар кор набоша хай ҳаракат накунед не ки ба ҷоизара мондам ки яктатон насиб шава